мехоҳам ба шумо канали Садои Ошиқро пешниҳод кунам, ки дар ин канал шумо метавонед мусиқиҳо, сурудҳо ва репҳои барои ошиқонро тамошо кунед. На танҳо барои ошиқон, дар дигар мавзӯъҳо низ сурудҳо ҳастанд. Ба ин канал даромада подписатсияро зер кунед ва зангуларо зер кунед, то ин ки аз дигар видеоҳои ин бародар бехабар набошед. Ссилкаи канал дар описанияи видео ҳаст. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали Абдуллоев. Агар шумо мехоҳед тарзи сохтани эффекти голограмма, чӣ тавре ки шумо дар аввали видео дидед, ҳамон эффектро омӯзед, яъне тарзи монтаж карданашро, метавонед дар комментария ҳамин видео нависед ва иншоаллоҳ мо дар видеои оянда ба шумо нишон медиҳем. Ва боз, агар шумо мехоҳед канали худатонро реклама кунед дар канали мо, ссилка дар описанияи видео ҳаст. Ва агар шумо мехоҳед ки барои канали худатон аниматсиони лого дошта бошед, ба монанди ҳамин логое ки дар болои видео мебинед, ссилкаи дигар ҳаст дар описанияи ҳамин видео, метавонед ба он дохил шуда маълумоти бештар гиред, ё ин ки дар контакт ё одноклассники мо нависед. Хайр, то видеои дигар.